بله. یکم بار سوال بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. домло хуб ҳастед. Таза ами як саволи муҳим ая тадаббури Рамазону мақсад яктаи дигаш ҳамин дар борае ки одамое ки мақсад збор ҷамъ мекунанд. Як бародарам хе ози ҳамин фитна калон шуде седа иша дар Рамазон ақора доранд дар бораи ами барои муҳим шуморидем ки ҳамин савол ози фитна хомӯш шавад. ҳамун одаме ки ҳамин зборро дар ҷамъ мекунад, иштирок мекунад, одами вая мақсад муҳтоҷаи худуш ҳамин коруш ҳамин сиёнка кардана ҳаққи ҳамун пули корша мегирад. 2000 пешакӣ мегӯда мақсад кори ман меҳнати ман 2000 сомон аст. барои муҳтоҷон ози ҳамин пул ҷамъ мекунанд ки вай пешакӣ медиҳад ки ман сиёнка намерам, агар раву ман муҳтоҷум худмам 2000 сомон пули ҳамун ҳаққи кори ман мегирам. оё ҳамин кор дуруст аст, дуруст нест? Чӣ хела ҳамин мақсад чӣ шарҳ медодед? барои ҳамин иша дар бораи ахорат доранд блогерон мақсад ҳамин фитна хомӯш мешид хуб нағз мешид. аслан одамҳое ки муҳтоҷ ҳастанд ин одати бада ривоҷ надиҳанд. ин одати бад аст ки кӣ муҳтоҷ шавад, кӣ ба сараш мусибат биёд, дарҳол як блогере ҷиғ мезанад. блогер омада навор мекунад ки ина мошинаш сӯхт, ина хонааш сӯхт, ина почкаш даргирифт, ина дасташ бурида шуд, бояд мо ба ин збор ҷамъ кунем. ба ин одат кардан дар кор не. мусибата аз Аллоҳ таоло. Масалан фарз кардем ки замоне ки блогерон набуд, замоне ки ҳамин хел кор набуд, ба сари мардум мусибат биёд, чо мекардам? Аллоҳ дар паноҳаш нигаҳ дорад. лекин вақте ки мусибат омад, бояд банда он вазифаҳои мусулмонии худашро иҷро кунад. мусибат беҳикмат намебиёд. гадоӣ аз мардум ва ина реклама кардан, вақте ки шумо мана хонаи ин одам сӯхт гуфта навор мекунед, битон бародаро пул ҷамъ кунем, зоҳиран кори хуб аст. аслан бояд касоне ки ҳамин ҳолата дид ки дар ҳамин хона сӯхт, масалан албатта ҳамин одамо муҳтоҷ ҳастанд, сару либосошон сӯхт масалан. ба ҳар ҳол аз ҳама чизи хуб дастгирӣ кардан бо пул, то ин ки ҳоҷаташа харад. мо намедонем, пурсида намешинед ки либосат сӯхт ё китобат сӯхт, ман ин пула гир, ҳоҷатата раво кун. касе гузашт, касе дид, аз худаш дониста оварда бояд диҳад, дастгирӣ кунад, аз худаш дониста. ина бо одамо, хосатан ҳамсояҳо, хосатан хешу табор, ёру дӯст, нагуфта ҳеҷ кас, худаш ҳам нагӯд бигзор. тамом. ин одата накунедтон бародаро. аввалаш ин ки мусибат набиёд, лекин ин дунё дунёи санҷиш аст. вақте ки ба саратон мусибат омад, блогер ҷиғ назанед. таваккал ба Аллоҳ таоло кунед. касе ки ба сараш мусибат биёяд, гӯяд ки инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун, аллоҳумма аҷурни фи мусибати ва ахлиф ли хайран минҳа. эй Аллоҳ, мо аз пеши ту омадем. яъне рӯзе ки омадем бо ягон таҳпӯш ҳам надоштем, ҳичи мо набуд. имрӯз бо ҳам хел шуд, фаразан хона сӯхт, ҳама чиза Аллоҳ таоло гирифт. ҳеҷ гапе надорад. мо худаш ҳамин дунё омадагӣ, мо да ҳичи надоштем. инна лиллаҳ маънош чи аст? мо аз пеши Аллоҳ таоло омадем, хоб холӣ омадем. ва инна илайҳи роҷиун, ва мо ба наздикӣ, ҳамин хел наздик аст ки ба наздикӣ бо ба назди Аллоҳ таоло бе ҳичи мегам. суруби сафед барои авратҳои надидан мепӯшонанд, ақабат суруби сафед мепӯшонанд, то ин ки вақти дафн карсуда авратҳомо ҳеҷ кас набинад. яъне ва он мол қадр надорад, он ҳеҷ чизе нест. яъне мо инна лиллаҳ, мо аз пеши Аллоҳ омадем, ба пеши Аллоҳ таоло бармегардем, чӣ хеле ки омадем бе ҳичи. аллоҳумма аҷурни фи мусибати, эй Аллоҳ, дар ин мусибате ки ба сарам омад барои ман сабр деҳ. ва ахлиф ли хайран минҳа, эй Аллоҳ таоло, ба ин чизе ки аз ман гирифтӣ ивази нек деҳ. обрӯи инсон, обрӯ аз калимаи мин рӯҳ ҳаст ку, аз ҳамин рӯҳ об дорад. ина вақте ки ба назди як кас меред,
به من یاری کن گفته آبرو میریزد. یعنی که هیچگاه شخص مسلمان بیچاره همه راست کرده میمونه، من این کس اینولید، این کس این کس آن، همه پول تیتان گفته. برادران هیچگاه شکایت نکن تا به مخلوق ها، خاصتا به همین بلاگرها. کسی به سرش مصیبت آمد از الله تعالی داند، الله تعالی عوضی نیک میده. همین دعای چیه گوید؟ بیگذار به هیچی موند، تمام یک خانه اجاره میگیرد، میبرد مردی کاری میکند، یه روزه 100 سامان، 50 سامان، 160 سامان، یا عموما همین بر زندگیش صرف میکند، مهنت میکند، میآورد تا روزی که با صاحب خانه شد. لیکن گداگی نمیکند شخصی مسلمان، از مردم زبار جمع نمیکند. نکنید این کاره. این وقتی که میکنید، این اینترنت خاص برای تاجیکستان نه، اینترنت هر کی میبیند. نکنید این کار عموما. و بلاگر هم محتاج نشوید به هیچ کس هم نه. بلاگرای هم این کارو نکنید. کسی خیر میکند، مرحمت رفته خیر کند خودش. الله اعلم.